салому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. дар навори имрӯза пайшами бозори калхусободаи бародар боқҳои калону боқҳои майдаҳан беҳтарин чизон иншоалло. ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед, як дона лайка биҷиқев, дар канали мо меҳмон бошед, подписатся кунед. иншоалло мо кӯшиш менамем беҳтарин наворҳо кунем. худо нигаҳбонтон боша. курси имрӯза дар рӯи экран. ҳатман видеои моро то охир тамошо кунед. бародарам як дона лайка фаромӯш накунед. бақай фарбира 17000 сомонӣ мега. 17000 сомонӣ бозорда 14000 кам додагиш нест. бақай беҳад фарбе зурай. ира чанд гирифта яка? харидеша 9550. ин бақара 9550 бародаро. нави акам харидагия 9550 сомон. не шумо диёр намек. ира 17000 сомон мега, бозорда 14000 шкан додагиш нест бародаро. фаҳмо раҳмат. ина бародаро боқор 8500 сомонӣ мега. боқои фарбе созан бозорда 8300 шукан. 8300 шукан додагишу нест. 8500 сомонишо мега. фарбиги шодини созан. ҳавоира чанд кай? ё инаи бақай калона 11500 сомонӣ мега. ки бозор чанд ка? 10. бозор 10000 пурсидайсан, дода ина додагиш нест айта. 11500. ура май шумо яка? ура чанд мега? ами зарда ва? ин зарда 14000 сомонӣ. бозор ягон нақш ка боша? Не. 14000 сомонӣ зар. иш 11 ёш 8 бародаро. ина бародаро бохо. ёра чанди гуфта яка? 12 гуфта. ҳар сеша нархая ё? иша 12000 сомонӣ мега. иши? ишам 12. и калонаши? 14. и калонша 14000 сомонӣ мега. и дута 12000 ям бародаро. и калонаш 14000. и 14000 бозор чанд карака? هر سه کرده. هر سه برادر 34000 سومانی کند دادگیشون نیست. با قوی فربه. برادر با قوی هر سه 34000 سومانی بازار کرد نداشت شد. ای бақара бародаро 10000 сомонӣ мега, бозорда 8500 шкан додагиш нест. бақай ёш 10000 сомониш мега, 8500 сомонида надодагиша. инҷа савдо кайсан. ина бародаро бақай ёша 8500 сомонӣ мега, бозорда 7700 шкан додагиш нест. бақайзар 8500 сомонӣ да 7700 надодагиша. ина бародаро бақара 12500 сомон савдо кард. бақай калони созай 12500 сомонӣ 12500. бақара бародаро бинед. бақай фарбе 12500 савдо шид. ина бародаро ин бақара 9000 сомонӣ мега, бозорда 7800 шкан додагиш нест. 9000 сомонӣ. бақай ёш 9000 сомониш мега. 8000 7800 бозор қайс ҳасташ, дар қайд додагиш нест. ина бародарои бақара харидан, нав харидан 12700. бақай калони беҳтарин 12700 нав харидаш. ишам харида яка ё? 12700 нав харидаш. ина бародаро бақара 13000 сомонӣ мега, 12000 гуфтаиса, таи канададайс ҳасташ.
نه زیاد دیگه نمیشود 13000 сомонӣ соҳибаш мега ин 12000 да зораш кайсан надодай састиш дақиқа на бародароим бақай майдатарша 8000 сомонӣ савдо шид иша 8.5 калонтараш 8.5 савдо шид иш 8000 бахора хитон бидед майдаш 8000 калонаш 8500 сомонӣ ина бародаро бақай калони созай нахташ гуфтия нахани 9500 сомониш мега бозорда 85 87 шка айсан дақиқа надодай састаш ина бародаро бақай калони созай тағоира чанд меге инаи бақай калона 9500 сомонӣ мега бародаро ин бозор ягон наршкара каҷон 9150 9150 9150 сум бозор кардаш дақиқа надодаш 9500 сомониш мега ина бародаро бақара 7500 сомонӣ мега сам бесак бинаме кам ина чандш каяка 68 68 да надодай састаш именно давлатчо тамошо компания дар коча бигирем мекунем ина акай давлатшо шумурам мега 7500 сомониш мега да 6800 надодай састаш ин бақай ёша иша чанд мегуфта шака ҳама тамошо мекунам о обшираси вале мо метронам тамошо мекунем ина бародаро ин бақара 9000 сомонӣ савдо шид 9000 сомонӣ нав яка харидаги шайда бародаро бақа о 9000 харидасташ бо мега ягон кас дерал кия бо мебинди кай калу яка чанда ами бақа 9000 бозор чанд чикар ин бародарои бақара 9000 сомонӣ мега бозорда 7800 шкан додагиш нест дақиқа 9000 сомониш мега бародаро бақай ёшаи иша 9000 сомонӣ савдо шид ина бародарои бақай калони созай ира чанд хариди ака 78 7800 харидас бо 8.5 мега мефурӯшм шак чанд бихаранаш бародаро 8 мега бо ягон чиз ина бародаро бақай калони созай швета тоза швета мега чӣ мега 8500 сомонӣ савдо мешавад ина бародаро ин бақара 8000 сомонӣ мега 8000 сомониш мега бо савдо меша э бозор чанд чикарака бозорда 7000 шка айсан додагиш нест 8000 сомонӣ нархаш ина бародаро бақай ёшай ина ма шаш гуфта ина бародаро бо ҳар диша 9.5 мега 9.5 гуфти ака ҳар диша 9500 мега донаша бозорда 8000 ҳар хилка айсан шу дақиқа додагиш нест не ҳам карда ина бародаро бо хои ёшаноде бақай алав бақай сафед ҷонона 9.5 шу мега колош кардаги 100% мехра колош кардаги 100% бародаро 9.5 шу мега бозорда 8.5 ҳар намуд нарх айсан ноли калон мешаванд бо ина бародарои бақай 38.500 сомонӣ мега бозорда 7000 7800 7500 кайсанаш мега дақиқа додагиш нест 8.500 сомонӣ нархаш ака ё чанди ан ва чанди шу мега ака иша 8 мега ҳа ина иша 8 буё 8000 сомонӣ ина ира мега ира бозор бад ягон нархша ҳафта ҷетти мега 7000 сомониш кам бародаро дақиқа надодагиш 8000 сомонӣ